Пайғамбари Аллоҳ дар як ҳадиси саҳеҳ мегӯяд ба саҳобагон, ба бузургтарин умматон дар рӯи замин мегӯяд, ба падарони шумо мегӯяд, ба умматоне ки ҷонашонро фидо мекарданд танҳо барои розигии Аллоҳ, одамоне ки бузургтарин фидокориҳоро карданд, вале ба ҳама ин нигоҳ накарда, онҳо худро аз ҳама одамони ночиз меҳисобиданд. имрӯз ту коре накарда худро дар баландӣ мебинӣ, вале онҳо ҳама корро карданд, лек худро пасттарин мешумориданд. Пайғамбари Аллоҳ ба онҳо мегӯяд: ҳеҷ касе аз шумо, ба кӣ мегӯяд? ҳеҷ касе аз шумо бо корҳои кардаи худ дохили ҷаннат намешавад. ҳеҷ кас. одамон чунон мегарданд гӯё аллакай онҳо одамони ҷаннат шуданд. мошоаллоҳ. одамон мегӯянд: мо ибодат мекунем ку шейх. 100% бародар, ба ин хел одамон аллакай алфирдаус. пайғамбари Аллоҳ ба саҳобаҳо гуфт: ҳеҷ касе аз шумо вориди ҷаннат намешавад бо корҳои кардаи худ. ҳеҷ кас. онҳо пурсиданд: о пайғамбари Аллоҳ, ҳатто ту? ӯ гуфт: бале, ҳатто ман. саллаллоҳу алайҳи вассалам. бузургтарин муҷоҳид буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам. бузургтарин муаллим буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам. бузургтарин падар буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам. бузургтарин шавҳар буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам. бузургтарин меҳрубонӣ барои одамон буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам. бузургтарин банда ки ибодат мекард ба Аллоҳ азза ва ҷал буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам. бузургтарин пайғамбар дар тамоми рӯи замин буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам. бузургтарин анбиё ки аз Аллоҳ ба ӯ ваҳй меомад буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам. бузургтарин офаридашуда аз тамоми офаридашудаҳои Аллоҳ буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам. ва ӯ гуфт: ҳатто ман. танҳо ба он шарте ки Аллоҳи бузург ягона ба ман аз меҳрубониаш ато накунад. ҳатто ман. одамон бошанд худро махсус мешуморанд. пайғамбари Аллоҳ дар бораи марде нақл кард ки дар ибодати Аллоҳ буд тӯли 500 сол. 500 сол буд дар ибодати Аллоҳ. вақте ки бархеста шуд дар назди Аллоҳ, Аллоҳи азза ва ҷал баъд аз чанде ба малоикаҳо амр кард ки ӯро дохили ҷаннат гардонед тавассути меҳрубонии ман. ва он мард гуфт: о Аллоҳ, ман ин пешниҳоди туро о Аллоҳ хело қадр мекунаму лек шунидам ки ту маро бо меҳрубоният дохили ҷаннат мекунӣ. о Аллоҳ, лек ман намехоҳам бо меҳрубонии ту дохил шавам. ман мехоҳам бо корҳои кардаи худ дохил шавам. о Аллоҳ, ман ба ту ибодат кардам тӯли 500 сол. тӯли 500 сол о Аллоҳ, ман ба ту ибодат кардам. ман намехоҳам бо меҳрубонии ту дохил шавам. ман инро ба даст овардам. ман меҳнат кардам. ҳар рӯз ман ба ту ибодат кардам о Аллоҳ. на барои он ки ин ҷо истода бо меҳрубонии ту дохил шавам. ман бо меҳнати кардаи худ дохил шудан мехоҳам. Аллоҳ гуфт: бо меҳнати худ? майлаш, ҳеҷ мушкилие нест. Аллоҳ азза ва ҷал ба фариштаҳо амр кард ки то ин ки тарозуро биёранд. ва баъд гуфт: 500 соли ибодат кардаи ин мардро дар як тарафи тарозу гузоред. ва гузоред, танҳо гузоред, боре гузоред меҳрубоние ки ман ба ӯ додам, неъмате ки ман ба ӯ додам, ба як тарзе ки бо чашм дида шавад. танҳо ин, дигар ҳеҷ. танҳо меҳрубоние ки ман ба ӯ додам, ба як тарзе ки бо чашмонаш дида тавонад, ӯро дар тарафи дигари тарозу гузоред. танҳо як меҳрубонии бо чашм дидан ва аз бин баромад аз 500 соли ибодат кардааш. баъд Аллоҳ азза ва ҷал ба фариштаҳо гуфт: ӯро гиред ва дар оташи ҷаҳаннам партоед. акнун ва танҳо акнун ӯ гуфт: о Аллоҳ, илтимос, о Аллоҳ, илтимос, ман аз меҳрубонии ту розӣ ҳастам. ман аз меҳрубонии ту розиам о Аллоҳ. Аллоҳ муҳтоҷи касе нест, бародаронам. меҳрубониро бояд бинем. имрӯз мо фаромӯш кардем.
имрӯз мо фаромӯш кардем. Имрӯз шумо фикр мекунед ки барои дидан ба шумо ду то чашм лозим аст. Хато мекунед, чунки дар дунё миллионҳо одамон чашм доранд, лекин онҳо дида наметавонанд. Ин Аллоҳ иҷозат медиҳад ки бубинед. фикр мекунед ки барои шунидан ба шумо ду то гӯш лозим аст. Хато мекунед, чунки дар дунё миллионҳо одамон гӯшҳои ба сар пайвастшуда доранд, лекин онҳо шунида наметавонанд. Ин Аллоҳ иҷозати шунидан медиҳад. фикр мекунед ки барои роҳ гаштан ба шумо ду то пой лозим аст. хато мекунед, чунки миллионҳо одамон пой доранд, лекин онҳо роҳ гаштан наметавонанд. Ин Аллоҳ, танҳо Аллоҳ иҷозати роҳ гаштан медиҳад. Аллоҳ, на ин ки ту. Аллоҳ, на ин ки ту. Аллоҳ муҳтоҷи ту нест, бародарам. Аллоҳ муҳтоҷи ман нест. Аллоҳ муҳтоҷ нест ба ҳеҷ кас. ва ту бояд инро бифаҳмӣ, чунки ин ақида аст. бояд инро бидонӣ, то ин ки дар вақти намоз хондан ҳамеша хоксор бошӣ. дар вақти ибодат кардан фахр накунӣ. дар вақти ибодат кардан такаббурӣ накунӣ, чунки инро бидон, дар ҳама ҳолат ман касе ки набошам, танҳо бо меҳрубонии ӯст. танҳо бо раҳми ӯ ман касе ҳастам, на ин ки бо корҳои кардаи худ. ва инро бидон, аниқ, бо яқин ва боварӣ, ки Аллоҳ шоҳи шоҳон муҳтоҷ нест ба ҳеҷ касе аз мо. ӯ муҳтоҷи касе нест, бародаронам. валлоҳи ба ҳеҷ чизе ки дар гирду атрофи худ мебинед, ба ҳеҷ чиз. имрӯзҳо дар дили мусалмонон чӣ қадар тарси зиёде мавҷуд аст. ҳарос аз кофирон, ҳарос аз ғарб, ҳарос аз ҷангҳо, ҳарос аз қонунҳо, ҳарос аз ин ва ҳарос аз он. лекин инро бидон, ки Аллоҳ азза ва ҷал ба касе муҳтоҷ нест. валлоҳи бародаронам, валлоҳи ман ҷавоб мегӯям дар назди Аллоҳ. шумо бояд эътиқод пайдо кунед. шумо бояд боварии комил дошта бошед. мутмаин бошед, ки ҳар як мавҷудоте ки дар рӯи замин зиндагӣ кард, зиндагӣ мекунад ва касе ки зиндагӣ хоҳад кард, валлоҳи ҳар як мавҷудоти зинда, ҳар як ҷин, ҳар як ҳайвоне ки дар рӯи замин зиндагӣ мекунад, ҳар як паррандае ки дар осмони Аллоҳ парвоз мекунад, ҳар як моҳие ки шино мекунад дар уқёнуси Аллоҳ азза ва ҷал, валлоҳи ҳар як замин, ҳар як мамлакат, валлоҳи бо ҳамаи ҳукуматҳояшон, бо ҳамаи қувваи ҳарбияшон, бо ҳамаи қудраташон, бо ҳамаи олимҳояшон, бо ҳамаи пулҳояшон ва бо ҳама чизҳои доштаашон, ҳамааш ғари ҳеҷ чизи доштаашон, ҳар як давлат, ҳар як дарахт, ҳар як зарраи хок, ҳар як кӯҳ, ҳар як дарьё, ҳар як уқёнус, валлоҳи ҳар як ситора, ҳар як офтоб, ҳар як моҳтоб, ҳар як сайёраи замин, ҳар як фаришта, миллионҳо фариштагон, ҳамаашон, ҳатто якто ҳам намонда, Микаил, Ҷиброил, Исрофил, ҳамааш, осмони якум, осмони дуюм, осмони сеюм, осмони чорум, осмони панҷум, осмони шашум, осмони ҳафтум, ҳарче ки дар болояшон, ҳар чизе ки тахти Аллоҳро мебаранд, арши Аллоҳ, ҳамааш мемирад, мемирад. ҳеҷ чиз намегардад, ҳеҷ чиз намеистад, ҳеҷ чиз намерӯяд, ҳеҷ чиз намешиканад, ҳеҷ чиз намедиҳад, ҳеҷ чиз намегирад, ҳеҷ чиз намебарояд ва ҳеҷ чиз намеғалтад, ҳеҷ чиз вайрон намешавад ва ҳеҷ чиз барқарор намешавад бе Аллоҳ. қабул кунед инро ба боварии комил ва бо дили пур. намемонад чизе. ҳамаи чиз мемирад, ҳамаи чиз. ғайри Аллоҳ. Аллоҳ муҳтоҷ нест ба чизе, ба касе. на ба паёмбарон, на ба фариштаҳо, на ба ҷинҳо ва на ба одамон. мо муҳтоҷи ӯем. ӯ алҳайюл қайюм, то абад зинда аст. шояд бигӯед ки бародар, ман ҳам зиндаам, ин чӣ алоқа дорад? Ман ҳам зиндагӣ дорам. бидон ки зинда будани ту аз будани ӯ вобаста аст. ӯ аввалин аст ва саршавӣ надорад. ӯ охирин аст ва анҷоме надорад. ӯ Аллоҳ аст. ӯ Аллоҳ аст. Ал-Малик. ӯ шоҳ аст.
او شاه است. او یگانه کسی است که در روز آخرت وقتی که همه چیز به آخر میرسد، وقتی که الله عز و جل همه را به آخر میرساند، هر یک موجودات زنده را، وقتی که الله عز و جل الله همه را نیست و نابود میسازد، همه را، هر یک آدم را، هر یک حیوان را، هر یک جن را، هر یک فرشته را، تا همان زمانی که هیچ یگان از موجودات زنده در هیچ کجا باقی نماند غیر الله. و الله میپرسد أين الملوك؟ أين أبناء الملوك؟ کنیان شاهان، کنیان شاهانی که به فکر خود آنها شاه بودند، کنی فرزندان آن شاهان. الله میپرسد کنی آن ظالمان، کنی آن غارتگران، کنی آن جوانان که خود را کسی میشماریدند، کنی أين أبناؤهم؟ کنی فرزندان آنها. الله میگوید کنی آنها و بعد میپرسد لمن ملك اليوم؟ در امروز اکنون کی شاه است؟ کی؟